ما 1 рубли ҳамихе ниёзмандора бихӯрам бародаро, гӯҳи ҳамёра бихӯрам. Ина ма ба даҳани рӯза мегӯм ҳамин гапа, ба пои ба тоғрат ҳамин гапа мегӯм ки бародаро айма ягом айда самниватса накунем. ҳамин комит ки ҳамин фаҳмидин ягом ҳамин кори мара. Ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. омади иди рамазон қади ҳамата табрик мекунем бародарои азиз. худованд ҳамеша дар хонадонтон файзу баракат боша, худованд ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. бародарои азиз, дар масъалае ки як модаре ки мо монда будемаш, алҳамдулилло ки 370 чанд ҳазор ҷамъ шидагиай айни ҳол дар тоҷикистон қарор дорад, бояд ки оператсияш кунам бародарҷоно. ҷои ғарибу мусофири ҷунун дар хоки покушафта ҳазор раҳмати худо барои одамои кардагитон. худованд дасти кама набине, рӯзи бада набине, худо давлату найрай зиёда куна. парвардигор умри дурози ва баракату тия. худоё худованди карим дасти кама набине. бачаҳои ҷуна шумо илтимос дорум ака як камакак дига ёрдамон кунед. донор ёфтем, касалим найна овардем да балниса хоб кардем. ака илтимос дорум як ёрдами дига кунед, аними раҳнамунем ака. парвардигор умри дурози ва баракату тия. бараката касбу кору тия. ҳамаи балоҳо офатҳои замину осмон нигоҳ дора. худо моро як метие ҳазортун тия. парвардигор давлатотун айвай зиёда куна. худо дасти кама набине, рӯзи бада набине. парвардигор умри дурозу да касбу коротун баракати ҳамаи балоҳо офатҳои замину осмон худо нигоҳту дора. мо шумо прекрасно медонем ки бародаро барои гурдара алиш кардан чӣ қадар сум маблағ бисёр дар кора. ба ҳамон хотир бародарҷоно алҳамдулилло ки хеле ҷамъ шид. як ҳаракати дига кунед, кадомит ки фитри рӯзата, кадомит ки ягон сума ки дига метавонед хайр карда бародарҷоно. ба хотири аллоҳ, ба хотири ду фарзанди ҳамие ки шитоби ҳамин болои сари фарзандошта ҳамин модар чих боша бародарои азиз. аз шумо хоҳиш мекунам бародаро, ана ҳамира гурдаш алиш ками дигашмон бародарҷоно. як ҳаракати дига кунед, иншоалло ба амраи худо ки худшам қариб омад. чӣ гуфтанем, алло баракатомта. бародарое ки наметонен ёрдам карда бародарҷоно, ҳамин навора падилитса кунен, лайк бизанен, падилитсаш кунен. иншоалло ба амраи худо шумо ҳам алло шоида дар ҳамин савоб қушем бародаро. ҳар як шахсияте ки ба нияти нек мехоҳад, хатия зурш намераса, мехоҳад дар бари мо чих боша, иншааллоҳ биизниллоҳ дар ҳамин савоб қуш мешава бародаро. бародарҷоно катаки катаки худшона чизи худшона барои ма дар кор нест бародаро. ма 1 рубли ҳамихе ниёзмандора бихӯрам бародаро, гӯҳи ҳамёра бихӯрам. ина ма ба даҳани рӯза мегӯм ҳамин гапа, ба пои ба тоғрат ҳамин гапа мегӯм ки бародаро айма ягом айда самниватса накунем. ҳамин комит ки ҳамин фаҳмидин ягом ҳамин кори мара охир дига намедонем чӣ бигӯм. боқӣ дар амони аллоҳ бошен. худованд ҳамата нигаҳбон боша. бародарҷоно як дастгирӣ кунен. ҷои ғарибу мусофири ҷунун дар хоки покушафта ҳазор раҳмати худо барои одамои кардагитон. худованд дасти кама набине, рӯзи бада набине, худо давлату найрай зиёда куна. парвардигор умри дурози ва баракату тия. худоё худованди карим дасти кама набине. бачаҳои ҷуна шумо илтимос дорум ака як камакак дига ёрдамон кунед. донор ёфтем, касалим найна овардем да балниса хоб кардем. ака илтимос дорум як ёрдами дига кунед, аними раҳнамунем ака. парвардигор умри дурози ва баракату тия. бараката касбу кору тия. ҳамаи балоҳо офатҳои замину осмон нигоҳту дора. худо моро як метие ҳазортун тия. парвардигор давлатотун айвай зиёда куна. худо дасти кама набине, рӯзи бада набине. парвардигор умри дурозу да касбу коротун баракати ҳамаи балоҳо офатҳои замину осмон худо нигоҳту дора. мо